дуруд бар шумо бинандагони азизи ин барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин ва имрӯз даъват намудем ба барномаи лазиз сароянда аз ансамбли тарона ва рақси филармонияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳбуба Бобоҷонова. Хуш омадед ба барномаи лазиз. Ташаккур ки даъвати моро пазируфтеду омадед, вақти худро ҷудо намудед. Саломат бошед. Чӣ омода мекунем имрӯз? Мо бо як хӯроки ҷаварӣ номаш ҷаварӣ мегӯянд, бо ҳамон хӯрок як салат хӯриши ки барои ҳам барои одамоне ки мехоҳанд хароб шудан, барои одамоне ки парҳезӣ ва як барои онон одамони саросима, яъне ки саҳар вақте саҳар мехезанд бисёртар барои донишҷӯён ин бисёр қулай аст, ҳам кам масраф аст, метавонанд ки аз амин чизе ки мо имрӯз нишон медиҳем истифода баранд ва ҳатман бо як кофе бо қаҳва хӯрда. Албатта новоста ин тавсия яъне барои донишҷӯён метавонед ки пеш аз рафтани дарс зуд гирифта омода кунед. Ҳозир дар рафти барнома мебинем ки чӣ гуна хӯриш аст. Маззашро ҳам баъд мо дар назар ҳозир Отахонҷон се чизро дар назар дорем. Студентро, донишҷӯёнро, баъд миёнасолонро ва пиронсолонро ва мо тавсия метиҳем. Хуб, биёед акнун чӣ лозим аст барои хӯрок? Барои хӯрок мебинам ҷаварӣ, нахуд. Бо нахуд омехта аст аллакай? Аллакай омехта, барои ки аллакай мо дар об вай кардем. Тар кардам гирифтем. Гӯшт, бегӯшт ҳам намешавад бинандагони азиз? Гӯшт, картошка, пиёз. Картошка мебинам, пиёз мебинам, сабзи помидор, сабзи, болгарӣ. Медонед? Болгарӣ. Барои чӣ? Ин барои он гуфтам барои донишҷӯён. Барои саҳар суп хаиста барои хӯриш аст яъне. Барои хӯрда саҳар як қаҳва кате мехӯранд. Фаҳмидам, яъне одамони саросима се намуди як хӯришу ду мисли ҳамин хӯрок омода мекунем. Хуб, биед оғоз кунем. Гӯштро ман майда калан гирам. Озир аввал камтар тавсон шавад. Бале. Медонед, ман имрӯз ба шумо кӯмак мерасонам, шогирди шумо чӣ фармоне ки ба ман диҳед, ман ҳамона иҷро мекунам. Гӯшта майда мекунем. Оғоз кунем аз суоли анъанавӣ ки шумо ҳамчун сароянда аз чандсолагиатон ҳамин завқ доштеду шавқ доштеду, яъне аз куҷо буд яъне ҳамин сароянда шудан? Сарояндагӣ. Бале. Вақте ки дар мактаб мехондам, аллакай завқ доштам ва дар ҳама вайҳо иштирок мекардам. Чорабиниҳову озмунҳо, яъне озмунҳо, кружок мерафтам ва ҳамин хел бисёр ҳамин хел шуд ки аллакай дар вақти мактабхониям сурудхониро дӯст доштам. Шодравон падарам бисёр торкати суруд мехонданд. Рубоб яъне? ё ин ки дутор? Торкати. Сурудхониро аз падарамам омӯхтам. Яъне ҳамун аввалин маротибае ки падарро дидеду меҳр дар дили шумо чӣ мегӯянд пайдо шуд ба ҳамин касб. Рост. Беҳтарин. Хуб, баъдан гуфтед ки дар мактаб дар чорабиниҳо иштирок мекардед. Дар баъд аз хатми мактаб як бора дохил шудед? Баъди мактаб рафта ба донишгоҳи миллӣ. Ба донишгоҳи миллӣ ба номи Владимир Ильич Ленин буд, лекин ҳозир донишгоҳи миллӣ ба иқтисод. Бале. Факултаи иқтисодчӣ плановик. Ба ҳамҷа дохил шудам. Хуб.
мехостам аввал ҳунарҳои зебоне ки камтар аз падар модар тарсидам ки мана иҷозат намедиҳанд гуфта чунки ҳама чиза бо иҷозат бояд мекардам мо ҳам хеле тарбия ёфтем ва дар он ҷо таҳсил кардам 5 сол дар ин вақти дар таҳсил кардани донишгоҳ ба шавҳар баромадам ва ба шӯъбаи ғоибона гузаштам ва вақте ки диплома гирифтам шурӯъ кардам ба кор дар куҷо дар шӯъбаи молияи ноҳияи Сино ҳамчун иқтисодчӣ тафтишотчӣ кор кардам баъд 2 сол дар шӯъбаи андоз кор кардам ва дидам ки ҳеҷ нашуд дар ҳукуматам кор мекардам бовар кунед дар ҳама чорабиниҳои ҳукумат иштирок мекардам ноҳияи Сино ва сурудхонае ки дӯст медоштам раиси муҳтарамамон гуфтанд ки шумо бояд ба институти санъат дохил шаведу шумо бояд ҳунарманд шавед иқа овози нағз доред ва ба рафта дуюм маълумоти олӣ дар донишкадаи ҳунарҳои зебо ба номи Мирзо Торзода рафта давлати фарҳанг ва санъат яъне донишкада. Хуб, равған бояд мо дар инҷо ана гап кати ора шудему ҳаётамо фаромӯш шуд. Хуб, равған биёед бисёр намеандозем. Баъд ба ҳунарҳои зебо рафтам. баъд аз 12 сол ки дар ноҳияи Сино кор кардам бовар кунед ҳеҷ илоҷ нашуд бисёр ки завқи баланд доштам ба филармонияи давлатӣ ба номи Акашарӣ Ҷураев омадам. Яъне ҳозир пеш аз дохил шудан ба донишкадаи ҳунарҳои зебо донишкадаи давлати фарҳанг ва санъат ба номи устод Мирзо Турсунзода хуб дар саҳнаи касбӣ ягон маротиба сароида будед иштирок карда будед ягон маротиба соли 1996 ҳеҷ аз ёдам намебурад якум бор дар телевизиони ҷумҳурӣ ин пеш аз дохилшавӣ буд таҳсил соли 98 ман тамом кардам лекин 96 ман аллакай дар телевизиони ҷумҳурӣ дар барномаи базми гул ки наврӯз 19 март ман дар телевизион якум бор бо суруди ёр меояд дилдор меояд бо ҳамон суруд дар телевизион баромад кард лекин дуюм суруд дар ёдам ҳаст ба кӯча боғи ошиқон шабам саҳар кунӣ дилам баҳор мекунад ба ман назар кунӣ маро ки доғ мекунӣ киро суроғ мекунӣ маро ки доғ мекунӣ киро суроғ мекунӣ ба кӯча боғи ошиқон шабам саҳар кунӣ дилам баҳор мекунад ба ман назар кунӣ. Саломат бошед. ин ҳамон солҳо буд яъне ҳамон солҳо. ман 3 фарзанд дорам. 2 писар 1 духтар ва шавҳарам ки хӯрок пухта наметавонад барои писаром якта писарам камакак метавонад хӯрок пухта дигараш на дигараш на якташ тарафи худам рафтааст якташ тарафи падарашон лекин ҳамин чи ба ман дута келин дорам мана паи 16 сол мешад ки ман дигар хуштоманам дигар ягон кори хона намекунам хуб беҳтаре кори хона намекунам фақат ҳама короя келинам мекунам ба келино споридам келини
калони ҳама кора мекунад. келини калони ҳамаи кора мекунад, келини хурдӣ бошад. Келини хурдиам Хӯрок мекунад. мепазад? Ҳозир акун келини калони кати ман. барои ҳама келини калониро биаҷон ном дорад. ҳама кора келини калони мекунад. акнун гирифтем гӯштама вориди дег партофтем, гӯшта, пиёза, сурх мешад. бале ози сабзия меандозем. сабзӣ баъд сабзиро инаша реза кунам. баъд помидор кати болгарский. бале албатта дар кор. хуб қаламфури булғориву бас дута бас. помидорро ман реза мекунам. помидорро чӣ гуна реза кунам? бо кадом тарз? бо тарзи 4 кунҷаи майда. хуб биёед камакак суҳбат кунем аз устодони шумо дар донишкадаи ҳунарҳои зебо. кӣ буданд дар он ҷа? мисол кӣ буд нафаре ки дар имтиҳони қабул ҳузур дошт ва ман азбаски Отахонҷон дуюм маълумоти олӣ маро дуюм аллакай ба дуюм курс як бура ба дуюм курси дуюм дохил шуд. ваи маданиятшиносӣ фарҳангшиносӣ ва имрӯз фарҳангшиносӣ шомил шудем ва устодон нова муборак, Мирахмедов. устод Мирахмедов ки то имрӯз дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъат кор мекунанд. фаъолият карда истоданд. Турсунова кор мекунанд. бале имрӯзам муаллима Турсунова ҳастанд. баъд Ҳабибов Шермуҳаммад ва ғайра устодон бисёр аз онҳо чиз омӯхтем. бале ҳунар нозукиёи санъатро ба шумо фаҳмонданду омӯхтанд. ва аз ким сароянда ҳастед? чӣ гуна шуд баъд маданиятшиносӣ хатм намудеду баъд ман боз дарсҳои вокал мегирифтам аз устод Шермуҳаммад Ҳабибов, аз профессор муаллима Қурбонова мегирифтам вокал ва ҳамихел худомӯзиам бисёр кардам. албатта нағз медидам, падарро гӯш мекардам. падарам ҳар вақте ки торашона мегирифтам, суруд мехондам, аз пушти дар гӯш мекардам. баъд эҷодкор бояд бо ҳамин чӣ гӯям, азбаски ҳозир ҳамихел шудагӣ ки бояд бо ҳамин техникаи мо, масалан вай техникамон ваямон ҳамин санъат пешрафта истодааст. бояд моям ҳамин пешравимон бояд бошад. бояд сурдҳои нав кунем, сурдҳои нав тару тоза ва ба қавли худам ба қавли гапи худам аз ҷавонҳо ақиб намонем. рост албатта, чунки дил ҷавон мемонад он вақт. хуб, беҳтарин. ва бо ягон аз шоирон, бо аз сарояндаҳо бо кадомашон ҳамкориҳо доред? шоирабону Раҳимҷон ҷани худам шеър менависад ба ман бисёр. аз Камол Насрулло шеър, аз Меҳри Нисо, аз классикон шеър мегирем, оҳанг ба медарорем, мехонем. бале, баъд оҳанг месозед, яъне аз шоирони классик, шеъронашон. беҳтарин. мана масалан аз Туғрал ман як ғазала гирифта хондам.
دوستان عاشقم و عاشقی زارم چی کنم دوستان عاشقم و عاشقی زارم چی کنم چاره صبر است ولی صبر ندارم چی کنم رید خونی جگر از گوشه چشمم یک بار وان جگر گوشه نیامد به کنارم چی کنم خلق گوید هلالی چی کنی گریه زار خلق گوید هلالی چی کنی گریه زار گریه رو می دهد و عاشق زارم چی کنم گریه رو می دهد و عاشق زارم چی کنم دوستان عاشقم و عاشق زارم چی کنم بهترین سلامت باشید آهنگوی شما رو کی میسوزد در سرودهای شما رو یعنی آهنگویش رو من از پدرم میگیرم من از علیشیر قناتزاده یعنی کمک میرسونم کمک میره علیشیر قناتزاده آهنگ گرفتم خوب از پدرم شادرمان آهنگاشونه هرچند که با زبان ازبکی میخونم من با زبان توجیکی گرفتم آهنگ ترجمه میکنید ترجمه کرده میخونم متنش توجیکی میکنید بعد از خودی شاعر بانو هست که آهنگ کتی دودگی من به شعرشه همه خیلی باز همه خیلی میشد که خودم میشینید و آهنگ میسوزم بهترین سلامت باشید من این کارتوشکا رو چورکنجه بله چورکنجه میده میکنیم میاندازیم و وقتی که زیربک میگون زیربک همون تیار شد آبش میاندازیم همین نه اکن سر میشد وقتی جوشیدنش جواری رو کتی نخود میاندازیم مدت 30 دقیقه باید جوشد و میپزد خوب بینندگان عزیز آب رو هم وارد دیگ کردیم و موندیم و انتظار میشویم که کمک حرارتش بلندتر شود جوشد یعنی کمتر جوشیدن و سر شود ما بعد جواری رو کتی نخود میاندازیم دهنش هم میپوشیم خب میگذاریم به قسمی خوریش و اینکه خوراک نهاری بود بی خوریش دیگه هم قریب که حرارتش هم با جوشیدن سر کرده ایستاده است جوهری رو اندازید 4-5 قاشق 2 3 6 قاشق اندازید کفایه میشه 4 چون که یک پیوله 5 6 یک تای دیگر مایلش کفایه است؟ کفایه این خوریش گفتید که برای نفرانی که میخواند چی میگن وزن خود سبک کنن پرهیزی است یعنی اون خوریشی که من کرده ایستادم پرهیزی است بهترین برای این روغن لازم است؟ نه اینجا کپوست نه برای خوراکی صبحانه برای خوراکی صبحانه البته روغن لازم است چون که سوپ شکم یکیش گرسنه شکم گرسنه کفایه است همینقدر شد تخم شما زیر تخم رو گیرید آمیخته کنید میتونیم که یک 4 مصرع از سرودهای تازه ایجاد که هست از همون سرایی از تازه ایجاد خودم بله دوستان در زندگی بی دوست بودن مشکل است دوستان در زندگی بی دوست بودن مشکل است به خیال دوست یک دم غنودن مشکل است بر کسان دل میدهی یا از کسان دل میبری لیک از ناک زمان
نه دل را بودن مشکل است گردی خانه دوستانی نانی خود پیدا شوند جان گردی خانه دوستانی نانی خود پیدا شوند دوستانی جانی را پیدا نمودن مشکل است دوستانی جانی را پیدا نمودن مشکل است саломат бошед беҳтарин нобаста дар кадом касб ки бошад ҳам сароянда ҳам ҳунарманд ба як касе пайравӣ мекунад яъне пайравӣ мекунад ба идеали худ дар ҳамон касб буд ягон касе ки шумо дар аввал пайравӣ кардеду мекунеду ман бисёр шодравон муқаддас набиеvaро дӯст медорам ва дар аввал сурдои он касро мехондам хуб ғайр аз ки сурдои падарам лекин сурдои муқаддас набиева дар дилам ҷой шудагӣ буд ва ҳатто аз ашъори шодравон муқаддас набиева ситораи ман шарораи хотираҳо метавонем ҳозир суруди шарораи хотираҳоро сароем метавонам тоқи бар сарут тоқи шоҳи дар сарут шинум сари кӯчаҳо пурсум хабарут шинум сари кӯчаҳо наёмад хабарут шинум сари кӯчаҳо наёмад хабарут беаҳд будай бача биреза ҷигарут шарораи хотираҳо ишқи деринаи мо агар аз ту ёд ояд дилам ба фарёд ояд агар аз ту ёд ояд дилам ба фарёд ояд саломат бошед ва медонед муқаддас набиева бо як сабки худаш бо як камакак суҳбат кунем дар бораашон устоди зиндаёд ки мисол бо як ҳар як сабки худашон бо ҳаракатҳои худашон бисёр хуб месароиданд ки дар дили мардум ҷо шуда буданд ва то имрӯз ҳастанд албатта он кас идеал он кас чӣ гӯям ин хел ситораҳо ҳеҷ вақт аз забон намераванд аз хотир намераванд ва садсолҳо гузарад ба монанди сурдҳои таронаҳои акашариф ҷураев онро замзама мекунанд ва садсолҳо гузарад ба фикрам ин сурудҳо дар дили мардум дар забони мардум мемонад хуб биёед акнун шумо як тавсия диҳед барои ҷавонон чӣ тавсия медиҳед ман чӣ гуфтаниям барои ҷавонон хуб бигзор ҷавонон аз ҷавонони ҳунарманд бигзор онҳо фаъолияти худшонро аз болои фаъолияти худашон кор кунанд аз болои худ ҳамеша кор кунанд фаъолият баранд сурудҳои пурмазмун интихоб кунанд аз ашъори классикон хонанд ва аз шашмақому аз фалак аз жанри шашмақому фалак бохабар бошанд чунки ин жанрҳои қадимии халқи мо аст ки бояд ҳар як санъаткор воқиф бошад аз ин албатта дар хотираш дошта бошад ки ҳамин шашмақом ва фалак чӣ гӯям фундаменти таҳкурси ҳамаи сурудҳое ки ҳозир мо мехонем таҳкурсиаш ва таърихашро бояд фаромӯш накунем ва аз ӯҳдаи шашмақом аз ӯҳдаи фалакам барояд медонед ман пай бурдам ки шумо ҳам шашмақома месароед ҳам эстрада ҳам месароед ман ҳарду ман ки якчанд забон кати мехонам забони тоҷикӣ русӣ узбекӣ туркӣ ҳиндӣ арабӣ барои ҳамин
برای همین فقط میخوام که ایجادیاتم پیشرفته باشد با مرور وقت با مرور حیاتی که حاضر به پیشرفته استوده است. خب تمام جهان به باور کنید حاضر سرودهای بسیار مشهور قدیمی خونده استودن. بله. لیکن با ژانر استرادا برای همین منم کوشش میکنم که همین رو پایداری کنم، همین رو بخونم و البته در ژانر همه از باوری دارم و میتوانم بگم که از همه ژانرها میتوانم خونم. خب وقتی مایونز هم با خوریش من میدونید اولین مرتبه است که حاضر میچشیم چگونه میشود مایونز با میوه‌جات. باز میشود که ما خوریشی با میوه تروپیکی، اناناس، بانان، بعد کیوی، بله. همه این چیز رو با مایونز اگر آمیخته کنید بسیار با مزه میشد. بله. تو آماده شدن خوراک ما در اینجا هم خوریش آماده نمودیم، هم خیلی از نان، یعنی یک خوراکی صبحانه. میتوانم باز من در تخون یک چیز رو گویم که اگر خلیب میشد، لیکن اگر نانهایی که یک روز پس نمیخواهند استعمال کنند میتوانند به طوری همین خیلی که ما حاضر همین وای کردیم همین خیلی در تخم وای کرده ارالش با تخم ارالش کرده آمیخته کرده پخته همون نانها رو میتوانند استعمال کنند. بله. خب اکنون چه خیلی همین خوراک هم اومده است. من بسیار میخوام خوراک مزه رو چشم. روزی میبینیم. مرحمت کنی شما از من این طرف استم. خب 2 تا کوسه گفتیم. 2 تا کوسه. باشم وایش رو علاقه وای کنیم. خاموش کنیم. باشد. خب از صحبت‌هایی که پیش از برنامه با شما داشتیم گفتید که امسال 40 سالگی اویلا برپا کنی شما است، یعنی 40 سال میشود که امروی شوهرتان زندگی میکنید. خب میخوام فهمم همین چی هست همون سیری خوشبخت ماندن، خوشبخت بودن طول این چند سال؟ همین سوالتون با مورد است. طول 40 سال که با شوهرم زندگانی به سر میبرم و با همه معلوم است که خدا اول مرد رو به دنیا آفریده است، بعد زن رو. بله. و باید زن اطاعتگری مرد باشد. وقتی که برپا میکنی اویله رو البته همون خیلی باید در اویله اگر کسی خیلی می شود که در اویله یک جنگ و جنجال می شود، یک نافهمی می شود، لیکن در همین وقت باید حتما زنها کمتر خودداری کنند، کمتر فکر اندیشه کنند که آنها مادرند، بانویند و شوهرشون در وقتی که دیدن که چه میگن خجل در وقتی خشمگین بودن البته آنها باید یک دوستداری کنند شوهرشون رو، یا که خاموش ایستند و همین خیلی همین گذشته می رود. من به فکرم من در اویله پدر و مادرم اصلا دختری وای بودم، خاموش وزنین. برای همین وقتی سال 1983 به شوهر برآمدم و شوهر رو دوست داشته. بله. دوست داشته یعنی دوست داشته. بله اویلا برپا کردی. برای همین وقتی که دوست داشتم رو گرفتم، مادرم پدرم همه خیلی در پیشم گفتن که مبادا جنجال شود و تو به خانه ما بیایی، خودت گناهگار. برای همین در گوشم ایستاد و
мана То ҳамин рӯз тӯли хом 40 сол мана шукри Саломат худо бошед. умр ба сар бурда истодаем якдигар фаҳмӣ як дорем фаҳмӣ бале мана мегӯям ки дута келин дорам якта домод дорам ва кӯшиш мекунам ки ҳамин зиндагӣ ки мо чихел хуб гузаронда истодаем ҳамин хел фарзандои манам гузаронам. саломат бошед. Хуб бинандагони азиз, акнун хӯрок ҳам омода шуд, бардоштем дар коса хӯриш ҳам ва хӯроки субҳонаро ман мебинам қаймоқ, бо қаймоқ албатта истеъмол кардан лозим. боз як чиз гуфтанӣ будам, мо гуфтем ки хлеб набошад боз нон, боз мешавад ки мана ин қаймоқ катӣ мешавад варени катӣ мешавад мураббо яъне мураббо катӣ с гӯшони молоко бале шири ҷӯшонида шуда мегӯяд ва боз мешавад ки бо вай зирабой метавонед бо зирабой хӯред. акнун вақти аз ҳама муҳими барномаи лазиз аст. бинед дар ин ҷо ҳам хӯриш, ҳам хӯроки субҳона, ҳам ҷавҳарӣ, ҳам қаймоқ, ҳам шакар. вақти чашиданаш расид, як ба як мечашему ба шумо ҳамашро фаҳмонида медиҳем ва баҳо медиҳем ба ман. манам аз хӯрок сар мекунам, чунки медонем ки бисёр дер боз интизор будем омодашави марамат омодашави хӯрокро. яъне бисёр бомаза шудааст ин хӯрок. саломат бошед, дастони шумо дардро набинад. ҳамин хел хӯроки бомаза медонед ман кай ҳамин хел хӯрок кай истеъмол карда будам. вақте ки хурд будем, баъд дар мактаб интизор мешудем вақти наҳорӣ. дар мактаби мо наҳорӣ медоданд дар нисфи рӯзӣ. айнан ҳамин хел хӯрок, мазааш ҳамин хел. мо гурусна бисёр бомаза, бисёр аз чӣ буд гуфтани ман ҳамун ёдовар шуданд ки мисол мазааш боз ба ёд овард ҳамон солҳои кӯдакӣ. саломат бошед. ба маза бошад мегӯям эй дӯстон биёед ба хӯроки ба маза ба барномаи лазиз ба назди отахони азиз. саломат бошед. аллакай якта суруд шуд. хуб акнун биёед бинандагони азиз, хӯроки субҳонаро мехӯрем, баъд хӯриш. майлаш марамат. ман мегирам ман хел тар мекунам ба қаймоқ. албатта бомаза. албатта бисёр бомаза. агар ман 17 сол 16 сол назди вай нарафтам инқа ба маза шудааст. агар шумо то имрӯз ҳар рӯз хӯрок пазед, агар бисёр мазааш боз хубтар мешавад. баъд хуштоман эрка намешам да. албатта келинои азиз, хуштоманотуне бисёр эрка кунед. ба як рӯз хӯрок паза бисёр ба маза мепазам. ба ман маъқул. инро ман ба шумо гуфтам, шумо кардед. шумо қандатон назанед. саломат бошед. албатта бо тавсияи шумо. акнун хӯриш медонед бисёр мазааш хуб, бо маза. метавонед бинандагони азиз, айнан чӣ тавре ки имрӯз мо омода намудем, ҳамин хел хӯрок дар хонатон омода кунед. албатта бо ҳамин маҳсулотро, бо чӣ гунае ки маҳбуба бону омода намуда. марамат. хӯриш ҳамаш гиред, ҳама омехта гиред. мехоҳам ангурам бошад. охе албатта ангур, капуста бояд бошад, ҳамаш карам. беҳтарин. бале. ташаккур ки як бор дигар мегӯям ки имрӯз ташриф овардед ба барномаи лазиз. қадар ранҷа намудед. вақти худро дареғ надоштеду омадед бисёр як хӯроки бомаза, хӯриши бомаза омода намудед. ташаккури зиёд. чӣ таманниёт доред барои бинандагони телевизиони Сафина? ба ҳама мардуми сарзамини Тоҷикистон, ба ҳама мардуми азизи гиромии мо, ба ҳама мухлисони азизам
ва ба шумо низ саломат бошед. саломатӣ, тани сеҳатӣ, сарбаландӣ таманно дорам. Бигзор барномаи шумо, дар барномаи шумо боз хӯрокҳои зебо, болаззат ва хӯришҳои болаззат омода намоянд ва аз ин мардуми сарзамини мо истифода баранд. Ва ба ҳама таманно дорам ки ҳамеша дар хонашон файз, барака ва дастархонашон пур аз нозу неъмат бошад. саломат бошед. хуб, бинандагони азиз, анҷоми барнома аст. Мехоҳам бо суруд барномаро ба охир расонем. марҳамат. мехоҳам аз устод Шодравон Акашариф Ҷураев, ки ман дар филармонияи давлатӣ ба номи Акашариф Ҷураев кор мекунам, як суруди ба шумо пешкаш кунам. ای حضوری مقدمت در زندگی برهان من مرده بودم زنده‌ام کردی بیا ای جان من بحر پابوسی تو حق جا سبزه سر می کشید داشت با خود نسخه از هر صفی مژگان من داشت با خود نسخه از هر صفی مژگان من هر کجا می خفت تا بازی به گوشی نازکش با تپی سر می کشید آنجا دلی نالان من به تپی سر می کشید آنجا دلی نالان من. саломат бошед. хуб, бинандагони азиз, ин барномаи лазиз бо Отахони Аловдин буд. хайр то барномаҳои оянда. саломат бошед.